расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабуки UFC байни 11-ум рақами рейтинг Эдсон Барбоза ва 14-ум рақами рейтинг Лерон Мёрфи рӯзи 18 май дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунен. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунен ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунен ва ҳам соҳиби китоби Қуръон мешавен. Тобови ҷангвари вазни 61 килограмми UFC Кори Сентхаген боварӣ дорад ки чемпиони вазни онҳо Шон Омели Мераб Двалишвилиро ба нокаут равон карда метавонад. Ман фикр мекунам ки Омели имконияти хеле хуб дорад барои Мерабро ба нокаут равон кардан. Дар бисёр ҳолатҳо бояд ба ин чиз такя накунӣ. Ин роҳи на он қадар ба боварӣ барои ғолиб шудан аст, аммо дар ҳолати Шон ин чиз хуб кор мекунад. Чунки ҳар як раунд, тамоми 5 раунд дар стойка оғоз мешавад ва зарбазани Шон хеле хуб ва хатарнок аст. Боз Мераб чунин гӯштин дорад ки рақибро дар замин идора карда наметавонад ва ӯ имконият медиҳад ки онҳо ба по хезанд, гуфтааст Сентхаген. Хотиррасон мекунам ки то ҳол маълум нест ки Шон Омели муҳорибаи навбатии худро кай ва зидди кӣ мегузаронад. Комментатори машҳури UFC Ҷо Роган оиди муҳорибаи Ҳамза Чимаев ва Роберт Уитакер фикрашро баён кард. Биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. Уитакер зидди Чимаев дар Арабистони Саудӣ. Ин муҳорибаи хеле хуб мешавад. Муҳорибаи олиҷаноб. Ин муҳорибаи ҳақиқӣ барои Чимаев хоҳад шуд, чунки Уитакер ҷангвари калон аст. Калон, сахт, ҷисман бақувват ва чемпиони пешинаи вазни миёна. ҳардуи онҳо карьераҳои худро дар вазни ниммиёна оғоз карданд, лекин баъд барои онҳо вазнкамкунӣ вазнин шуд. Барои ҳамин онҳо ба вазни миёна баромаданд. ин муҳорибаи калон аст, чунки ҳамзат бо ҷангвари ҳақиқии вазни миёна вомехӯрад, ки барои омодагӣ вақти кофӣ дорад. Уитакер рақиби хеле ҷиддӣ аст. ӯ чанд муддат пеш Павло Костаро шикаст дода буд. Барои ҳамин ин муҳорибаи хуб мешавад. Ин муҳориба ба ман писанд аст, гуфтааст Роган. Хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Ҳамза Чимаев ва Роберт Уитакер рӯзи 22 июн дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. ҳозира карди ин турнирро дар рӯи экранҳои худ дида истодаед ва ҳамчунин дӯстон, дар ин турнир варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов баромад карда метавонад. ин чизро ӯ дарҳол баъди муҳорибаи охирони худ гуфта буд. гӯй ки ҳаст номи рақиб ё санае ки ту баргаштан мехоҳӣ. медонӣ, дар Арабистони Саудӣ турнир ба нақша гирифта шудааст. Ин турнир баъди Рамазон аст ва ман дар он ҷо ҷангидан мехоҳам. Фарқ надорад ки зидди кӣ, чӣ гуна имкониятҳо пайдо шаванд, мо онҳоро истифода мебарем. ман бо ҷангварони топ 15 ҷангидан мехоҳам. топ 10 ё ин ки топ 5, фарқ надорад. ана оиди дигар варзигари тоҷик Нурулло Алиев бошад, пас ӯ чанд рӯз пеш дар саҳифаи иҷтимоии худ эълон карда гуфта буд ки охирҳои тобистон бармегардад ва аз ин суханҳои ӯ гуфта мешавад ки моҳи июн барои Нурулло ҳоло барвақттар аст. ана Наимов бошад омода аст ки моҳи июн баромад кунад. ҳамчунин дӯстон Лоиқ Раҷабов ва Муин Ғафуров низ дар ин турнир метавонанд ки баромад кунанд, агар ки ба онҳо муҳориба диҳанд. барои ҳамин дӯстон мо шумо умедвор мешавем ки дар ин турнир ба варзигарони мо муҳориба медиҳанд. дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.